Фирик, агар ҳам видеоро деста бошӣ, беззаби бад мекунам корта ба худо қасам даред. Раҳо маҳкам ачхе бурам билад да чиво одамо ма давом меам одаму чихе ма пушти ӯро намегирам. Неки повороти аёта диди ки тера шонкат сари личи тай борони тера таки капишонкат сезад. Мухлисои ман не мухлисои акай Шабозану. То гуфте ки ма давомдиҳандаи номи шумо. Ма давомдиҳанда шумо нагуфтам ки ма ҷошам. Да Райдер Карлеон ию ки ғамзада меган. Барои ки ҳами пашти бисёри ҳами реперҳои худмон ё тупоян. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм, баровардани риш ва муйсар ва протеини БЦА, зиёд кардани вазни бадан, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Салом алейкум ба тамошобинони канали Меҳроб Про, салом алейкум ба ҳар як мухлисо, салом алейкум ба тамошобино. Бачаҳо, имрӯз барнома монда яке аз реперҳои машҳуре ки имрӯза бисёриёт мешиносем, барои ки трекош бисёр дар канали Акай Шаҳбоз рафтесай, просмотрҳои хуб гирифтесай. Як трекаш ба номи Шонкани обрӯи насиба ки натаи 200 000 даҳай имрӯз да меҳмонии моай. Акай Тима, хуш омадӣ ака ба барнома. Раҳмат ки даъват моро рад накарда омадӣ иштирок кардӣ. Як-ду савол дорем нашоти хайпҳо, нашоти реперҳо. Чӣ хеле ки медонем шумо фақат пишти Акай Шаҳбоз боварӣ дорам ки гап мезанем ба ҳамин хотир одамое ки лезит кардагиян Акай Шаҳбоза. Акай Шаҳбоза дастастаяне ҳастай ки ай даводави падар даҳай мазаи падараш нестай, ба ҳамин хотир айтани Акай Шаҳбоз шумо ягомчи ответ метен. Мисол аввал салом алейкум одамои паси экран ки тамошо кардестан канали Меҳроб Про. Одамое ки дис задагиян додарҷон вора просто медони як хеле жёстка ответ ҳам бареб метишон ҳам ай пеш. Тамом вора ҳам хеле просто бояд вора фаҳмоне ки мисоли чи сиёҳай чи сафед. Мисол ира нақаб ки гармай тида залал дора. Ами хе мефаҳмӣ шуда мисол хит кади ба калом мақсад шона нарасен ки шон месӯзонатон. Барои ки худаш мега кума диси сипсиёи лахчаи тай дек бидум як вақто. Акай Шаҳбоза дар хабаргириш рафтем дар больница ба гуфтемш ки мақсад ягон ответ ҳастай даво гуфт ҳастай додарои ки дис мезананд номи Трамп гирифт. Ҳастай ма тайёр кунестай не ки в общем идея да калам ҳастай просто ами Акай Шаҳбоз ку корош яъни нашава ма чиза мекунам. Касе ки Акай Шаҳбоз да мисол лезит кардагиай хаки пацанои худмон ки дис задагиян да мисол Акай Шаҳбоз да у дис мисол хеле ранги як чихе фаҳмонам Акай Шаҳбоз худаш фикри хича гуфт барои ки наравайреб не ки дигаро одамое ки бегонаан мисол пастарониҳое ки дис задагиян гапҳои нито гуфтагиян ма дидагием дисошона именно я дис амара қарм кардагиай у аниқ ответ мегирай ма диси фирикай Black Sound-ай Black Sky-ай чӣ хеле ҳам номи группашон. Фирик, агар ҳам видеоро деста бошӣ беззаби бад мекунам корта ба худо қасам даред. Гандаи бад ответи жёстки мегирад не ки мешава скоро ма ответи да чӣ чизи Фирик қард кардагиай? Охи да дисеш аввалаш ки мега ки трепай хеле кардиу хеле кардиу хай ту натонисти ами дажи ту ами ба фикрам ки ами трепа чихема трафамону ҳаму одам ҳаму қареб хондестай и хелид мешам у хелид мешам хай хит ки каро чи хелид мешам ҳам хели фақат репо ба фикрам ҳаму реп шаyd бехи домшону тараф рафтаги нестай бо хестай трепа утари кади мардак тонистай ош шава касе ки метона мисол ош шава ки ягон ҷои чиш нестай. Мақсад ғайри Фирик бо ду каси дигае ки ма дар у барномам дар ду кас гуфтагием и бош ки мистер Хева сектор як короче ду касаи сектор як таш мистер Хея тайгаш номуш бояд намесам ду касгарам дис задагиян. Вода чи гӯш накарда дис? Не ман дисои вора гӯш кардаги нестем просто ҳами диси Фирика ҳам хечи хеле ки далентаи ютубум дидам дуромадам гӯш кардам гандаи бад нафори гапош ман Акай Шаҳбоза намедонам мара лично мара гандаи бад задиват кард. Иду касе ки ман гуфтам иду кас даже сторисам кардагиай ятш мега ки
тезтар брадареб обод шава. охи ман ҳайрон мешавам нигоҳ ки макси як гап мегум додарҷон ами мега ки ту тезтар бира айре боҷӣ шиданӣ бира охай агар мисол ами кадом одаме ки рафтан якай шабоза мега ки тез бира хай пожалуйста сум партоен я самолети лишни заказ кунен мисол бира бад хай аҷохи раҳо маҳкам ачи хай бирам билад да чиво одамо поям бахно ман ҳайрон ямо мешавам аммо одам мисол худаш ҳам қадар чанд хохостеса ки бирава онҷа нашидеса каси да ки мисол рафтанаш маъқул ай пожалуйста я самолети лишни заказ кунен мерава акай чиба доим пишти якай шабоза мегирӣ охи доим пишти якай шабоза гирифтан ҳамин додарҷон як чизе ки ман ҳамо одама ранги яка ҳурмат мекунам бадимш мухлис шум фанат шум мисол ман копия ман давоми ҳамо одамам чихе ман пишти ӯра намегирам баъд ҳама вақт тараф якқа нигоҳ кардан дар кор ҳаминҷа ба худо нито гап задесан нашуд якай шабоз мисол ҳамо одам барехча ҳама вақт ягон каса кор надора оли меган ки бас кина тез ки мисол мактаби нава мекишад охи ихе бигирем рост мегам баро ки батл ваъда карда буд чашба як накард қатъи райдер батл гуфтак батл накард тамошо ки нигоҳ ки як гап мегум чашба як батл гуфт накард акиҷа намедонам сабабаш чӣ хеле буд не ки батли райдера охи мара ханда мегира и просто як батли издивейшн шити тамошо ки чемпиони батлера қатиш буромада просто фристайл кардеса издивейшн худаш просто сума гирифт рафт тамом мақсад ки райдера издивейшн кард ҳи ҳамин маънаи амра дора ки хит ко райдера ки гуфта не ки райдера чемпиона никто ҳисоб карда батла просто карол буданша просто нишон дод ки аммо дам ки просто любой хеда прафаяншон любой корда прафай барои ки аки хай ҳам мешава моментое ки шон метона чани барон хонда ҳеҷ чӣ кор кардеста вақти шон мехонд барон набуд не реп зур хонда метона чӣ ба не просто акай шабоз худаш репа камтар ҳам метона барон метона чани шон хонда ҳар кадомаш дар мисол состояни хичон созанд не ки акай шабоз дар ягонаш баробар шуда наметона оли нест ягон репери не оли ягон тана буромада мумкин наброяд то гуфте ки ма давомдиҳанда ино мешам ма давомдиҳандаш ман нагуфтам ки ма ҷошам мегирам ман мумкина ё паст ё боло бушам не ки ҷои ӯра гирифтан вероят нест надорад хе бигири ҷои ҳеҷ кара ҳеҷ ка гирифтан намекунад ё паст ё меша ё баланд меша ана ози тозира он каса якай шабоз баланд нашида оли реперода ба мнение ман дигароро намедонам ҳеҷ ка гузаштагиш нест не оли ҳеҷ ка гузаштаги якай шабоз ба худо агар кам тарак нахе репа сахт бихапа просмотрои миллион чия мумкин миллиард бизанам хуб раҳмат ки ҷавоб додӣ саволода ака ино патсанакое ки гуфтемшон мақсад дисои задагиян ва ёша мемонем мезгарем да одамои баландтарак да барон да райдер карлеон ию ки ғамзада меган яъне маву ту дигару дигара одамое ки ошиқӣ мехонанд чӣ гуфтани водата ами мисол ғамзада ами як чиз ама ҳайрон мешавам тамошо кун ғамзада андеграунд ами андеграунд в общем худаш як чизие ки мисол як репие ки ту ҳамура мисол ба ҷои мехонӣ тура ҳеҷ ка намешиноса андеграунд чизи мисол торикӣ як ҷое ки мисол тура ҳеҷ ка намебина ҳам чизи ба ҷое а так бигирем андеграунд лирика ҳама ҳамин чизо як чизанд просто ё андеграунда я ғамзада ҷудо мекунанд барое ки ҳамин пашти бисёри ҳамин реперои худмон ё тупоян ё ки вообще-то чихема трафамонун ё ки мефаҳман ҳам кора мекунан ҳамин андеграунд меган исусе охи ғамзада андеграунд просто хай каси ғам дора марамат бира бихона дар болои минус мехона дар болои капела мехона дар болои чиз мехона хондан бигирам мисол ту мисол ина ту ғамзада биган қард намекунам мара ғамзада биган қарм намекунам чӣ ба қарм ғамзадаи ғамзада будум тоист аҳози чӣ ози не ози легчи шидаги оз просто барои ғамзада будан западлой не чи ба западлой брачка любой каса ғам любой одам ғам мезанад ваё ғами ҳаёта намеган одамое ки ошиқӣ мехонанд амора ғамзада меган меган ки номои илоҳира нагирен не ки хичон трек мехонанд то ха худо гуфта трек мехонанд танҳо худо гуфта реп мехонанд ки дар як гап ози ту дар ин ҳамин дарини бозор медроӣ мисол 3-4 одами 3-4 занаки чака мефурӯхтаги одамана мисол ҳамо ягон ташамхи пеш хичон меган ки бачаам биёй ман наги ки ман тришай ай дигари то хит карде ки ранг якай шабоз атве додасти ма уже хеле дилим дарафтиса ки вақте гуфти ки ма
جای اکای شعبوز هم میگیریم یا پاس یا بلند میشم اکای شعبوز هر یه سوالش دارم خیلی جواب میدم مثال میره اینجا دنی خیلی میکنی و خیلی مثالی خیلی میکنی خیلی ترام خیلی با مثال عطف دادی چو تا خیلی آخی گپ بسیاری بعد فهموندنش چی در کنم مثلا همون کم طرف بفهمونیش که همون دام خودش بفهمون درازی بعدش نکنی. خوب از آمد که فکر تا گفتی بعد ترکی که گفتم که از تایید 100,000 دهای شان کنی آبروی نصیبه ها شان کنی امورا بسیاریا خیال کردگیان که شان خوندگیای بسیاریا خیال کردن که دیس زدگیای چی گفتنی امورا اگه مصرعک شب بخونه مقصد دبورای همون ترک ایده که بود چخه و ایده در سرت زد که مثال همه چیز آمد با فکرم 2 بار یا 3 بار گفتم نکی نگاه که چخه میفهمونم دادم وقتی ما دیدم ها در برنامه گفتگیم انا نگاه که وقتی که همه ترک ایده از چخه در سری ما زد وقتی ما دیدم یکم بار دیس زدگی ایدازلا گوش کردم نوماریو دیدم که دیس زدگی همون روزی که دیدم همون روز گوش نکرده بودم پگاش بعد رو گوش کردم دیشه یورا گوش کردم گفتم از اگر من بخزم دیس بزنم вообще تا چیزی کپی میشه یوجد نیتای بعد گرفتم پروستا گفتم ما با داجی خودم گفتم که از اگر من میرا کپی کنم نیتا میشه گرفتم پروستا یه چیزی کردم که ای obraz якай шон ромадагим да якай шабоз фаҳмидагим ки мисол ту вақте ки шабоз будӣ ки будӣ вақте ки шон шудӣ ки шуди мисол и дис неста и просто як хеле ки як одам гузашташа фуромӯш мекунад ту мегӯӣ ту дар вақташ найхели одам будӣ найхели мисол дар ёдиш меёрӣ ман ҳам хеле кардагим тамом и дис нест просто хуб ягон мисраша бихон 4-5 мисраша бихон Битони миране го мактаби сиваф маяк кудаки ошиқи зиғ бея гувари коньяк вақтое ки шон набудӣ ту дареб шоҳ набудӣ шаҳбоз будӣ шавда ёдаш рӯпарӯи моҳ набудӣ кудаки газет фурӯш будӣ да дуруни будка барои як дидори насиба ждар мекарди сутка ӯ ҳаваси мерси ренҷ дошт ту ҳаваси ячоқша шаҳбоз розӣ буд барои насибаш бита ҷон шав я бор хеле чиста стили якай шаҳбоз чистан хеле ранги ҳамон бака бихон Ханам ҷаш худаш уже кричаешь мера короче неки повороти аёта диди ки тера шон кад сари личи тай борони тера таги капишон кад 300,000 мухлису до 400,000 насиба ба чихет илмеша ки мепартоиқа ғариба خیلی میگوی شان خونده است در پیشت مقصد ممکن که بعد یکی شعباز اکی تیم جوشا نیو خیلی خودش گفت مخلصای همو اکره بخوندنش وقتی که ویا میخونه ویا گوش میکنن میگن که شان خونده است مقصد زیقیشونه میبروره از او رحمت اکه که در برنامه من اشتراک کردی رحمت بچه شما را هم که تاخیش تماشا کردین تو دمکه یه بار دیگه هزار رحمت در مخلصات چی گفتنی؟ در مخلصای من مخلصای اکه شعبازن و تچنه اگر خیلی بگیریم ҳамашон дар сарбаландӣ кадомиш ки дар ғарибия худованд нигаҳбонаш бошад соғ саломат пеши очаҷонаш бар бигардад раҳмат бачаҳако инҷа дар аннотатсияда силкаи акай тимара мемонем трек чиша мақсад каналша ма боварӣ дорам мухлисои акай шаҳбоз ки давомдиҳандаи шонемсира медуроянд дастгирӣ мекунанд 2000-3000 подписчик падаркаш мекунанд раҳмат зиндаву саломат бошед